салому дуруди бепоён ба мардуми Тоҷикистон ва он шахсоне ки маро тамошо мекунанд. хуб, шурӯъ мекунем ба ҷавоби суолҳои шумо. ба бисёриятон махфӣ нест ки ман 2-3 сол пеш, агар хато накунам, блогер будам. Аз ин корҳо даст кашидам, рафтам. хуб, сабаби бозгашт шудани ман ва ба маъруфи кал видеои таҳқиромез кардани ман, ин сабабаш ин аст ки як рӯз ман ба тикток дохил мешавам, видеои як зани тоҷикамонро мебинам. Ин зан гирья дошт. Ин зан беҳад зани хушрӯ аст. Гап дон, чақ кун, кор кун. ин зан дар видеош мегӯяд ки ман соҳиби 3 фарзанд ҳастам, ту ба ман кор гирифтӣ, ин ва он. хуб, яъне ки сабаби гирьяи ин зани тоҷики мо, соҳиби 3 фарзанд, маъруф аст. маъруф. хуб, бинед ки мардуми азиз, ин зан соҳиби 3 фарзанд аст. фарзандон